дуруд дӯстони азиз, ҳаводорони футбол, бинандагони телевизиони варзиш, шарҳи мо аз бозии дастаи мунтахаби ҷавонони то 18 солаи Тоҷикистон дар мусобиқаи ҷоми Валентин Гранаткен аз шаҳри Санкт-Петербург манзури шумо мегардад ва дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар бозӣ барои зинаҳои аз 9 то 16 ин мусобиқот бо дастаи ҷавонони Беларусия вориди рақобат гардид ва қабл аз бозии ин дастаҳо суруди миллии ҳардуи кишвар дар варзишгоҳи Петербургский садо дод ва баъдан дастаҳо бозиро шурӯъ карданд. Виталий Левченко, сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон, нисбат ба бозии қаблӣ имрӯз тағйироти хеле ҳам калонро ба ҳайати асосии даста ворид кард. Аз он бозингароне ки дар вохӯрии охири гурӯҳӣ аз дақиқаҳои аввал ба майдон баромада буданд, имрӯз дар бозӣ бо Беларусия танҳо ҳимоятгар Ваҳдат Ҳанонов, капитани даста Кароматулло Саидов, ҳамчунин Нуриддин Ҳамроқулов ва Шериддин Бобоев ба ҳисоб мераванд, ки имрӯз дар ҳайати асосӣ ба майдон баромаданд. Дигар бозингароне ки имрӯз дар ҳайати дастаи ҷавонони Тоҷикистон вориди рақобат шуданд, онҳо аз курсии эҳтиётӣ бештар менишастанд ва Виталий Левченко низ ба онҳо имкон дод, ки дар ин мусобиқот аз худ дарак бидиҳанд ва чун ҳамешагӣ футболбозони ҳайати эҳтиётӣ низ аз дақиқаҳои аввал ба майдон баромаданд ва бозӣ хуб ҳам нишон доданд баъзеи онҳо ва чун ҳамешагӣ дастаи мунтахаби ҷавонони мо аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифт, новаста аз он ки ҳайати эҳтиётӣ имрӯз бештар рақобат мекард ва футболбозони Беларусия низ чанд дафъа ҷониби дарвозаи мо ҳуҷумҳои пай дар пай созмон медоданд ва имкониятҳо хеле ҳам хуб буданд дар нимаи аввали рақобат барои футболбозони тоҷик. ҳамчунин имконияти хеле ҳам қулай ҳам барои Саидмухтор Азимов ва ҳам барои Шериддин Бобоев, Шаҳром Самиев ба миён омаданд, вале ин футболбозон натавонистанд ки аз фурсатҳои хуби голзанӣ истифода кунанд ва муваффақ ба голзанӣ шаванд. Ин зарбаи Кароматулло Саидов, капитани дастаро мебинем, ки хеле ҳам хатарнок буд. ҷониби дарвозабони Беларусия Микита Лазоцкий зада шуд ва зарба аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун гардид. Баъдан имконияти хеле ҳам хубро Манучер Сафаров барои дастаи ҷавонони мо фароҳам овард. Шаҳром Самиев партов кард ҷониби футболбозоне ки дар хати пеш буданд, вале на Шериддин Бобоев ва на бозингари дигар ба ин тӯб расида тавонистанд. Дар варзишгоҳи Петербургский чун бозиҳои қаблӣ низ мухлисони футболи тоҷик сершумор буданд ва имрӯз низ дастаи ҷавонони моро дар ин бозӣ дастгирӣ карданд. Аввалин тағйирот дар дақиқаи 37-ми бозӣ ба миён омад. Виталий Левченко ҳимоятгари канори Ҳусейн Нурматовро аз майдон гирифт ва ба ҷои ин футболбоз ниммуҳофизатгар Далер Ёдгоровро ба майдон овард. қисми дуюми рақобат низ пурра бо бартарии футболбозони мо сипарӣ шуд, чунки ба майдон омадани Эҳсони Паншанбе, ҳамчунин Зиёвуддин Фузайлов рафти бозии футболбозони тоҷик куллан ранги дигар гирифт ва онҳо тавонистанд ки бозии дастаи моро ба пеш баранд. Ваҳдат Ҳанонов, ҳимоятгари марказии дастаи мо, чанд дафъа тавонист ки аз назди дарвозаи худ ҳолати хуби голзаниро аз ҷониби ҳарифон бартараф кунад ва ин ҳолатро рафъ кард. Баъдан дар ҷараёни нимаи дуюм имконияти хеле ҳам мусоид барои Шаҳром Самиев ба амал омад ва ин ҳамлагари дастаи ҷавонони мо натавонист ки ин фурсати хуби голзаниро истифода кунад ва бинед боз як имконияти хеле ҳам қулай барои ин ҳамлагар буд, вале ӯ натавонист ки аз ин фурсат хуб истифода намояд. Эҳсони Паншанбе дар бозии имрӯза хеле ҳам махсусан дар нимаи дуюм ки ӯ ба майдон омад хуб ҳунарнамоӣ кард ва маҳз имконияти хубро ӯ созмон дод аз маркази майдон. Баъдан Шериддин Бобоев зарба зад, вале бисёр имконияти хубро Умарҷон Шарипов дошт ки натавонист онро хуб истифода намояд. Баъдан боз барои футболбозони дигар имкониятҳои хуб буд, махсусан Шериддин Бобоев дар нимаи дуюм бештар имкониятҳои хуби голзанӣ дошт ва ҳамин тавр нимаи
аввал ва нимаи дуюм бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид ва дастаҳо ба задани силсила зарбаҳои 11 метра шитофтанд. Аввалин шуда футболбозони мо ин зарбаро ба иҷро расонданд ки Зиёвуддин Фузайлов хеле ҳам маҳорати хуб нишон дод ва ин ҳолатро хуб истифода карду фурсати қулаи голзаниро истифода намуд ва баъдан футболбозони Беларусия аз имконияти хуби голзанӣ истифода карда натавонистанд. Манучер Сафаров ҳимоятгари мо тавонист ки хуб аз уҳдаи задани зарбаи 11 метра барояд, вале Умарҷон Шарипов низ ба хатогӣ роҳ дод ва зарбаи задаи ӯро дарвозабони дастаи Беларусия баргардонид. Бояд гуфт ки дар дақиқаи 88 рақобат ба майдон дарвозабони асосӣ Далер Азизов ба майдон омада буд. Давай, Далер, бегай, Далер. ҳамин тавр эҳсони панҷшанбе низ аз уҳдаи задани ҷазои 11 метра хуб баромад ва тавонист ки ин фурсатро хуб истифода кунад, вале дар анҷом албатта футболбозони мо натавонистанд ва қабл аз он Саид Мухтор Азимов бо як маҳорати хеле ҳам баланд тавонист ки тӯбро ворди дарвозаи Беларусия кунад ва то ин дам ҳисоб баробар буд, чунки аз ҳарду даста низ як нафарӣ натавонистанд ки ин ҳолатро хуб истифода кунанд. Ваҳдат Ҳанонов ҳимоятгари марказӣ низ дар ин ҳолат муваффақ шуд ва тавонист ки ин фурсатро хуб истифода намояд. Пас аз он ки бозингари дастаи Беларусия Шаник Андрей тӯбро ворди дарвозаи мо кард, баъдан Оятулло Сафаров ҳимоятгари даста натавонист ки зарбаи 11 метраро ворди дарвозаи ҳарифон кунанд ва ҳамин тавр билохира дар анҷом футболбозони Беларусия тавонистанд ки бо ҳисоби 7-6 дар задани силсилаи зарбаҳои 11 метра пирӯзӣ ба даст оваранд. Акнун футболбозони мо як бозии дигар дар пеш анҷом хоҳанд дод. Дар нишасти хабари сармураббии даста Виталий Левченко иброз кард ки албатта бозии имрӯза баробар буд ва ҳарду даста низ имкон доштанд ки ғалаба кунанд ва ҳисоб низ фикр мекунам арзанда буд то 90 дақиқа ва бинем ки дар задани силсила зарбаҳои 11 метра бахт барои футболбозони Беларусия хандид ва онҳо тавонистанд ки ғалабаи худро ба даст оваранд ва ман аз ин фурсат истифода намуда ин дастаро бо ин ғалабааш табрик менамоям. Сармураббии дастаи ҷавонони Беларусия Роман Киренкин иброз кард ки дар ин воқеа албатта дидор муқобили Тоҷикистон барои онҳо хеле ҳам мушкил буд, вале онҳо тавонистанд ки аз фурсатҳои хуб вале футболбозони Беларусия аз худ имрӯз дарак доданд ва тавонистанд ки як бозии ҷолибу диданиро дар муқобили дастаи Тоҷикистон нишон бидиҳанд. Ман аз бозии онҳо қаноатмандам, гуфт сармураббии дастаи Беларусия. Бо ҳамин дӯстони азиз шарҳу